ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Ирӯз 14 октябри соли 2023 якчанд дона мошинаи нав барои шумо абзор кардем. Тамошо кунед. беҳтарин мошинаи хулоса. рӯи хотир меҳнатои мо дар ҳамин навори мо лайк монем, ба канал подписатсия кунем, подписатсия бовар кунед, дастгирид беҳад систай бачаҳои азиз. мошинхари ҳақиқӣ бошед, дар ҳамин канал подписатсия кунед. беҳтарин мошинаҳо ҳар рӯза барои шумо. خانه و زمین کوارتیر و تکنیک کمپانی آپارتو در شما باشه. اگر برای فروش و رکلام میتونید صورتاش با همراه معلوماتش در همین ایمو و واتساپ ما روانش کنین. ما حرکت میکنیم بفروشیم بتیم. در کامنتر یا نویسین با شما از کدام مارکای ماشین زیادتر لازمه. ما از روی کامنتر هر روز نوار میکنیم برای تماشابینان. خلاصه که شما را دستگیری میکنین، شما را دستگیری کنین. دستگیری به حد سته بچه‌ها. کسی که میدونه همین نوارا یا دونه لایک همونا بعد تماشا کنه. اعلان سر میکنیم برای تماشا بینیم. یکم ماشینی فروشی بچه عزیز. شما خودتون تویوتا کارولا 1 ما موندیم. سالش 2006 سال 75000 سومانی در ناحیه جلال‌الدین بلخی. رقمش موندگیم زنگ زنین اوید ماشین معلوماتش بگیریم برای بخریم. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. کارولا 1 سالش 2006 بنزینی خالیه. мотор 1.6 коробкаш механика. ҳуҷҷатош 1 сола нав. ҳолатиш хуби бадай. балонош нав, хадавои 100%. ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 75000 сомонӣ. алиш намешавад тоқа сум дар кораи. ҳамиқа маълумот барои шумо бачаҳо. хулоса ки рақамоша мондагем занг занед оиди мошин бо маълумот бигирен. состояние мошин тенҷай. карола харо успех кунед бигирен. нархаш 75000 солиш 2006. каси мехара марҳамат аз номи каналои мо гап занед. иншоалло бо сикиткан дора. мегзанем ба дуюм эълони ирӯза. Astra F касе ки мехара нигоҳ кунед. солиш 93. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 25000 сомонӣ. сӯзшориш бензини холӣ дар кузови хетчбек. ҳавё моториш 1.6 литр. коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони пачка. мошинхарои муҳтарам, дар душанбе мерем 25000 сомонӣ мехарем. наворда лайк монен, ба канал подписатсия кунен, подписатсия. мода баҳо монен. навораи мо шумода писанд ҳаст нест? ҳамуҷа нависен. агар ҳамин навори мо ба 5 амбарза 5 нависен, беҳтарина. ҳаматон розӣ марди азиз. хулоса чанд қадр метонен моро дастгирӣ кунен. агар ки навори мо яъне ки ба ҳамин дастгирӣ боарза бачаҳо азиз. эълони сеюма тамошо кунем бачаҳо. Opel Vectra A қабул кардем дар Истаравшан. бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солиш 93. рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. сӯзшорияш бензини газай дар кузови седан. навори пешнада хондем. ростигап якде бародар навист ки бародарҷон седан навор ка. ҳамон касое ки моро шунавидесен дар ҳамон комментар нависен ки бале бародарҷон шунавидем. авё моториш 1.6 литр. мокри асфалт. краскаш состоянии соз. балонош созай. хоб коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ. мошинча тоза ҳакай. дардаш камай бардар азиз. хулоса ҳамаи мошинаро аз худ дора. ҳеҷ набоша ҳамон бензин мехара ку бардар азиз. занг зам мепирсем оиди мошин маълумота мегирем. мошини фурӯшии навбатиро бинем бардар азиз. Opel Vectra B 43000 сомонӣ нархаш. дар ӯ тарафҳои данғараи мошини айни ҳол солиш 98 бензини газ қатъӣ мегардад. дар кузови седан. дуюм седане ки мо навор кардесем бачаҳо. тамошо кунед. 25000 43000. каси мехара марҳамат. авё мотори 1.6 коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска радной. балонош радной. документ дора. мотор коробка ходовой 100%. вазъиятш безеб нестай. дарони мошин кушоди хушрӯ, камрасходи 1.6 литра. хулоса дӯстони азиз, оиди мошин касе ки мехара занг зана маълумотша бигира. интересоват кас зангшо назанем бачаҳо. мошинфурӯшҳоро нороҳат накунем. касе ки мора мешнава хушбаҳоли ҳамаи шумо.
43,000 сомон дошта бошен рафта харидорӣ кунед. ҳастан ҳамҷа нафаре ки мерседес мехаранд. 3 дона мерседес дар ҳамин навори имрӯза беҳтарин мерседесҳо бо нархҳои арзон. дар душанбе бо нархи 44,000 сомонӣ соли 1996 бачо азиз. лайкора монед лайкора далшиву маълумотора гӯш кунед. 36 бензини газ дар кузови седан, объем мотор 2 литр. коробкаш автоматика. Состояние машин просто тенҷи бадай. тамоми маълумото мегӯяд тавассути телефон ай 901 09 93 91. рақамҳои соҳиби ҳамин мерседес бенз Е-класс ай дӯстон азиз. чӣ хел фасони хушрой, дарунаш ҳам тозаки автоматика ай 2 литр объем мотор шай. хулоса ки касоне ки мехарен занг занен оиди мошин маълумоташа бигирен. 44,000 сомонӣ нархаш. мерседеси фурӯшии навбатӣ бачо азиз. мерседес бенз C-класс солаш 2000 состоянии тенҷи бад, фасони хушрӯ, краскаш радной тозаакай 45,000 сомонӣ ҳам тарафҳои ваҳдат мерен. мошина мегирен дар ҳолати хуби техникӣ, бензини холӣ дар кузови седан, объем мотораш 2.4 автоматика. краскаш тоза хушрӯай. масъалаи документош ҳастай. хоб дарунаш тоза хушрӯ. системаи музикаш созай, документ дорад. краскаш радной. хоб сурош на харидори аниқ боша, аммо касоне ки харидори қизиқ ҳастен муомила дора бо айрӯи инсоф чахшах мекунем гуфтанд. кузови седан, бензини холӣ 45,000 сомонӣ автоматика. мошин фикр мекунам амоқ мешавад азиз. успед кинем бигирем мошинчара. ҳастаи нафарое ки мисол сурош на пулшон лозимай, мо дар муроҷиат мефушам. мерседеси навбатиро бинем. мерседес бенз C-класс солаш 93, 45,000 сомонӣ дар душанбе ай. бензини газ қатъӣ мегарда. состоянии соз, объем мотораш 1.8 литри механика. 123456 километр пробегша мода қайд кадан. ростай дуруғай иша худотон мепурсем бачо. мисол мода чизе ки равон мекунанд, мо ҳамора чико мекунем? бари ҳамун тамошобинам, бари нафарои ки озиш моро тамошо кардистен, ҳамода пешниҳод мекунем. мошина навистагианги 100% ай. объемни кардагиме документиш 1 сола нав дора. мегири фақат ҳай карда мегарди. касоне ки мо дар равон мекунем, бародари азиз, мошинотнона ҳамун телефона бараки гирен, сурат гирен, баъд равон кунен, чтобы ҳамун тамошобинам кайф кунанд тамошо карданда. хоб мошин навбатиро бинем бачаи азиз. Toyota Camry 23000 беҳати бад мошина арзон ай. суроша сумуш дар корай дағара дар мошин. бензини газ қадди кор мекунад. дар кузови седан, мотораш 2 механика. мотор коробка созай, кондиционер 100% кор мекунад, ҳуҷҷатош бучидаги ай, сурошна фурӯши ай. 23000 сомонӣ дар ҳамун дағарай бачаҳо. Camry харо маромат кунен, иқа арзонаи. ака намедонем ака состояние дарунаш чӣ хел ай, аммо дири ҷигараш ҷаглавне ва фикрам. хай бо занг мезанем мепурсем худтон. солаш 97, 23000 сомонӣ. ҳамин наворои мода бачаҳо, агар тонен ҳамун лайкотона монен. рости 10000 15000 одам тамошо мекунад, 400 та 500 та лайк ай бачаҳо. ака шумо камтарега ҳамун инсоф кунед, ҳамун лайкора монен. вақте ки навор лайк гирифт паҳн мешавад, мошинхаро мехаранд, мошинфурӯшро мефурӯшанд бачаҳо. ҳастем ҷа нафарое ки приора мехаранд. Lada Priora солаш 2012 пачка. ака ихелне ки мошин худаш пачка боша, тозаи хушройра тарафша дар назар дорем. дар ваҳдатай бо нархи 35000 сомонӣ, бензини холӣ. дар кузови хечбек свет синий. мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин камтар гаштагиай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори қизиқ боша чахчах мекунем бо. амиқа маълумот, даруни тоза, беруниш тоза. состояние соз, ходовой вазият безеб нестай, краскашам тозак хушрӯ, ойнаош сиякага кам-кам. мақсад тонировка. у тарафша занг мезанем, мепурсем, ваҳдат мерем мехарем бачаҳо. азиз солаш 2012 дар ваҳдат 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад.
мошини фурӯшии ахирон. ҳамон нафарое ки дар ҳамон комментария қайд карданд ки дайву леганзе навор кунем, мақсад гузоштем дар ҳамин навор монем. Дар охири видео 19500 сомонӣ бензини газ қади кор мекунад дар кузови седан авиё мотори 1.8 механика. мошин 100% фақат мешини ҳай мекунӣ мегард, ягон кор надора, расходш намекунӣ, фақат бензини газа мерези, ҳай мекунӣ мегарди. краскаш тозаи хушрӯй, даронаш кушод, авиё мотори 1.8 механика. успед кунен, мошина бигирен. акада сум дар кора мефушаш. состояниш хулоса соза вазияш безеб нестай. хулоса ки касоне ки мошинхари конкретни ҳастен, акада занг занен, намехардагота нороҳатшон накунен. боқӣ дар амони худо. амин наворои мо дар лайкора монен, лайкора чанг. агар ки мора эҳтиром кунен, наворои мо шумода писанд бошад. то навори баъд, на худо эҳтиром.